дуруд бинандаи азиз, барномаи шарҳи нишастҳои матбуотиро аз рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон тақдиматон медорем. Дар студия Беҳрӯз Қаюмӣ ҳастам ва шуморо бо муҳимтарин нуктаҳои нишастҳои матбуотӣ имрӯз ки 31 июл дар вазорати идораҳои гуногуни давлатӣ баргузор гардид бароятон маълумот хоҳам дод. Имрӯз Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи ҳифзи муҳити зист, Вазорати энергетика ва захираҳои об, Агентии беҳдошти замин ва обёрӣ ва Агентии хоҷагии ҷангал нишастҳои матбуотии худро доир намуданд. Қурбон Ҳакимзода, вазири кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, зимни нишасти матбуотии худ иттилоъ дод, ки дар нимсолаи якуми соли 2023 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ ба 18658,7 миллион сомонӣ баробар шуд, ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 7,9% зиёд мебошад. дар Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шуд, ки дар кишвар танҳо дар нимсолаи аввали соли равон 314 ҳолати фаромадани тарма ба қайд гирифта шудааст, ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 48 ҳолат зиёд мебошад, вале дар ин баробар ҳолати омадани сел нисбати ҳамин давраи соли гузашта 8 ҳолат камтар шудааст. Ҷумъа Далер, вазири энергетика ва захираҳои оби Ҷумҳурии Тоҷикистон, зимни нишасти худ аз афзоиши нерӯи барқ иттилоъ дод. Ӯ зикр намуд, ки дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ истеҳсоли нерӯи барқ дар ҷумҳурӣ 10 миллиарду 763 миллион киловаттсоатро ташкил дод, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 209,3 миллион киловаттсоат зиёд ва суръати афзоиш 103,3% таъмин шуд. Зафарбек Давлатзода, директори Агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз се лоиҳаи сармоягузории давлатӣ дар кишвар ибрози назар намуд, ки бо маблағи умумии 135,3 миллион доллар дар ҳоли татбиқ аст. Зимни нишасти Агентии хоҷагии ҷангал гуфта шуд, ки дар нимсолаи якум ба 174 нафар барои шикори паррандагону ҳайвонот иҷозатномаи шикор додааст. Бино ба иттилои раиси агентӣ Юсуфзода Абдуҷаббор, Агентии хоҷагии ҷангал аз ҳисоби иҷозатномаи шикор ба буҷаи ҳукумат дар ин 6 моҳа 19,2 ҳазор сомонӣ ворид намудааст. Имрӯз ҳамчунин дар Донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон ва Донишгоҳи Славянии Русияву Тоҷикистон нишастҳои матбуотӣ баргузор гардид. Ин буд барномаи шарҳи нишастҳои матбуотӣ аз рӯзномаи Ҷавонони Тоҷикистон.